мо хабар ёфтем ки тоторҳо ба сӯи мо меоянд. Сафорати Беркихон. Мен Гутемир. Салом, князе бузург. Ин беимон бо ҳар мақсаде ки омада бошад, одамонашро бо оҳани тавсон сӯзондан дар кор. Хомӯш бихоб. Настя, эҳтиё кун. Илҳон хулогу лашкар ҷамъ мекунад. У бар зидди мо ҷангидан ист. Бародарам Ярослав фикр мекунад ки ман саги ӯ ҳастам. Хуштаке кашид зуд дум ликона назди пояш медавам. Ӯ князи бузург аст. Ҳақ дорад. Гила накун ки шавҳара туро латукуб мекунад. Дигар кас мешуд заниро ки таваллуд карда намехоҳад. Зинда ба замин гур мекард. Силсила филми Қалъаи Заррин аз душанбе то ҷумъа ҳамарӯза соати 19:30 дар телевизиони синамо.